ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳар вақта Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. дар ҳафти навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 21700 шидагӣ то Toyota Avalon ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ баъзаншон ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 152 сомонӣ. рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо. метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед. ва касоне ки дар канали мо ҳозир обуна шудагӣ нестанд, обуна шавои дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба беҳтарин мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон аст. видеонаворро то охирша тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Sedan аст. соли бароишаш 1992 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Қурғонтепа объём мотораш 1.6 мебошад. коробка передач механика аст. сӯзишвориш бензин газ аст. мошина гуфта як срочна фурӯхта мешавад ва нархаш 21500 сомонӣ аст. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback аст. соли бароишаш 1995 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. сӯзишвориш газ бензин мебошад. объём мотораш 1.6 аст. коробка передачаш механика аст. 4 баллони нави дигар дорад. аккумулятораш нав мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуросон. нархи мошин 29000 сомонӣ аст. мошина гуфтая ки ҳамаҷӯш 100% ягон камбудӣ надорад ва маладёжни кардага боз арзонам мешавад агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирша тамошо кунед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошади Daewoo Leganza ки соли бароишаш 1999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш газ бензин аст. объём мотораш 1.8 коробка передачи механика аст. нархи мошин 12000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 78000 рубл мешавад ки ранги мошин мокри асфалт аст. кузаш Sedan. мошина гуфтая ки ҳамаҷӯш 100% дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. срочна фурӯхта мешавад агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошади Hyundai Sonata ки соли бароишаш 2006 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензин мебошад. объём мотораш 4 литр аст. коробка передач механика аст. нархи мошин 46400 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 303000 рубл мешавад ки ранги мошин сиёҳ аст. кузаш Sedan. мошина гуфтая ки ҳамаҷӯш 100% ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. гуфтая ки беҳуда занг назанед агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошади ВАЗ 2107 аст. соли бароишаш 2010 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ваҳдат. сӯзишвори газ бензин аст. объём мотораш 1.5 литр аст. коробка передач механика аст. нархи мошин 25000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 163000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш Sedan. агар харидори аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем аз беҳтарин мошинҳои. шашум мошини фурӯшии мо мебошади Opel Dutia ки соли бароишаш 1999 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
сӯзишвори газ бензина объем мотораш 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 33000 сомония ба рубл ба гардонид 216000 рубл мешавад ки ранги мошин сиёҳ аст, гузашт седан. мошина гуфтая ки ҳамаи ҷой 100%, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад, 4 баллони нав дорад, салонаш тоза, ягон камбудиш нест. гуфтая агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад Chevrolet Lacetti ки соли бароиша 2008 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина объем мотораш 1.8 коробка передачи автоматика. нархи мошин 37000 сомония ба рубл ба гардонем 242000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, гузашт седан. мошина гуфтая ки ҳамаи ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад, гази евро 4 дорад, документош ҳамаш 100%, 4 баллони нави дигар дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем. аз беҳтарин мошиниҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад бохабар. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback ки соли бароиша 1993 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Панҷакен. сӯзишвориш газ бензина объем мотораш 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 35000 сомония ба рубл ба гардонид 229000 рубл мешавад. мошина гуфтая ки ҳамаи ҷош 100% срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошади Toyota Mark II соли бароиша 1996 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина объем мотор 2.0 литра коробка передач автоматика. нархи мошин 22000 сомония ба рубл ба гардонид 170000 рубл мешавад ки ранги мошин сервисия, гузашт седан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошади Tangena соли бароишаш нест, дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 18000 сомония ба рубл ба гардонид 117000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. мошини фурӯшии мо мебошади ВАЗ 2107 соли бароиша 2003 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Истаравшан. сӯзишвори газ бензина объем мотораш 0.6 коробка передач механика. нархи мошин 16000 сомония ба рубл ба гардонид 104000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, гузашт седан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. мошини фурӯшии мо мебошади Daiwo Nexia соли бароиша 1997 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Хоросон. сӯзишвори газ бензин мебошад объем мотораш 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 13000 сомония ба рубл ба гардонид 85000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, гузашт седан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестед, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охириш тамошо мекунем. 13.
ماشین فروشی ما ارشد لکسوس سالی برایشش از 2007 در حالت بهترین قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشواری بنزینی خالی می باشد. ابیام موتورش 5 لیتر коробка передач автоматика. نرخ ماشین 100,000 сомонӣ است. رنگ ماشین سربیریس یک گذشت سیدن. ماشین گفته که همه جور 100% یگان کمبودی ندارد. امریکانکا می باشد. اگر خریداری انیق باشید رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. 14 ماشین فروشی ما می باشد تویوتا اولون که سالی برایش 2007 در حالت بهترین قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشواری بنزین خالی ابیام موتورش 5 لیتر коробка передач автоматика. نرخ ماشین 74,000 сомонӣ است. رنگ ماشین سفید است. گذشت سیدن. ماشین گفته که در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. یگان کمبودی ندارد. یگان جای زدگی پوسیدگی هم ندارد. سراچ نفروخته می شود. نمرش پدرکه. اگر خریداری انیق باشید رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. 15 ماشین فروشی ما باشد اوپل هچبک سالی برای 6995 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشواری گاز بنزین ابیام موتورش 1.6 коробка передач автоматика. نرخ ماشین 32,000 сомонӣ ба рубл бигардонид 209,000 рубл мешавад. اگر خریداری انیق باشید رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت. 16 ماشین فروشی ما باشد دیوان نکسی سالی برای 6996 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. یک سال حجت دارد و 4 بالون 50% دارد. سوزشواری گاز بنزین می باشد. نو خدوای کردگی گفتگی خالی نو زدگی هم. قرار دارد در ناحیه فرخار. نرخ ماشین 11,000 گفته سم با گپ میزنیم گفتگی. اگر خریداری انیق باشید رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. دوستان عزیز ویدیو نوار ما با آخر میرسه. در همین جا خیر تا ویدیو دیگر سربلند و خانه آباد باشه. دستگیری کردن ما را فراموش نسازید.